тавре ки сомонаи ахбор ком менависад, дар ноҳияи айнии шимоли Тоҷикистон маоши кормандони соҳаи тиб ва пизишкон паст карда шуд. роҳбарони марказҳои тандурустии ноҳияи айнӣ қаблан дар як моҳ 1130 сомонӣ, тақрибан $110 маош мегирифтанд. аммо аз моҳи марс шурӯъ карда ба онҳо танҳо дар 2 моҳ 300 сомонӣ камтар, ҳамагӣ 830 сомонӣ, тақрибан $80 пардохт карданд. ин дар ҳоле сурат гирифт ки раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ба таври ошкоро ба мақомоти дахлдор супориш дода буд ки маоши кормандони тиббӣ ва пизишконро дучанд кунанд. дар маъмурияти маҳаллӣ муҳосибони соҳаи тиббӣ гуфтанд ки роҳбарони марказҳои тандурустӣ қаблан маоши зиёд 1130 сомонӣ ё $110 мегирифтанд, аммо дар буҷаи ноҳия ҳеҷ гуна роҳе барои додани ин гуна маблағ вуҷуд надорад. маоши табибон дар рӯзҳои панҷшавии пандемия аз коронавирус ихтисор карда шуд. духтурон коҳиши маоши пасти худро беадолатии бузург арзёбӣ мекунанд. аммо дар айни замон духтурони ноҳияи айнӣ ҳафтаи гузашта аз номи президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон гӯён кӯмаки башардӯстона аз ҷумла 2 килограмм картошка, 2 килограмм пиёз, 2 килограмм гречка, 2 килограмм ҷав, 2 литр равған ва 10 килограмм орд тақдим карда шуд. нахуд ноҳияи айнӣ яке аз минтақаҳои саноатии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, буҷаи давлатро аз ҳисоби конҳои сершумори ангишт, тилло ва дигар маъданҳои қиматбаҳо таъмин мекунад. ба духтурон ҳатто маоши ночизи 1130 сомониро пардохт карда натавонад, мегӯяд яке аз пизишкони маҳаллӣ. тақсимоти 2 кило картошка ва пиёзро духтурони минтақа дар суҳбат бо хабарнигорон бо қанд муқоиса карданд, ки бо он кӯдаки хурдсоларо фиреб карда мешавад.